Алейкум дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Ина туи дуюм дар худи Айни Дарға. Сухтагиёра гузаштагӣ. Ина бовар ки оба бирез. Оба бирез. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, индак мо дар ноҳияи Айни деҳаи Дард қарор дорем. Дӯстони азиз, худо насиб карда бошад, боз як оилаи дигарро обод мекунем. Насӯзӣ, насӯзӣ ама. Раҳим Продакшн. Алейкум дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Ина туи дуюм дар худи Айни Дарға. Ина ина амак, и тағо. Ина гӯспанда калаша гирифтан. Афсӯс, мо успед накардем. Ҳозир ишон метавем, ки чӣ хеле ранг намуча. Ина гӯспанди киштагӣ. Ҳозир як дақиқа. Чӯ карди сарду? Ина туи нав муборак шидеса. Ина ина пишак гӯшта дуздида, пишак хӯрдеса. Ина ина пишт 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 пишт. Бояд мехезем. Кунди калонам биёрам? Ина акай Фаррух зан мегирам. Муборак шава, хурсандиё. Хай, табрик мекунам. И туя ҳамон қисми як ду намекунам, як қисми пахтаеша. Гӯспанда киштем, чанд кило кард тағо? 40 кило. Бе дил ҷигар. Бе дили ҷигар. Ина 40 кило. Ҳамин ман гуфтагим тури ҳам ту дидам. Ана э қишқори калони ай. Табиати зиндаи Дарға бинен. Дар эҷоли картишка наошида, дар тарафи Фархори мо картишкара чиндан. Картишкара чиндан. Ҳейна ина қишлоқе ки мо омадагем, нигоҳ кунед, чӣ хел табиати зинда дорад. Қишлоқи акай Фаррухи Неъмат, сарояндаи хело ҳам овози ширин доштагӣ. Ина гирифтакаш аз чок чокш мекунад. Стили нав. Ина пушакҳои Душанбе ай. Договор карда. Ира гӯспанда селикон медозем, ира обпаз меган. Ҳа, тағо? Ана обпазаш ина ми. Ина акай Фаррух об овар, оби шифо. Об басай устуда? Се сатил бояд. Ҳамҷи ду тайба фикрам. Баъд и обша мехӯри, а? Шурбо. Шурбо да медозӣ, а? Барои мазаам гӯшт мерава охи обда. Ин кур надора. Э, ту таға ба қуввати ӯ ки пуштада ҳар як сухтагиёра гузаштагӣ. Ина бовар ки Оба бирез. Оба бирез. Оба бирез. Қандаш дохтай? Ҳа? Ай бача, фонтанаш кардӣ. Ҷоиз нест. Мана биёд бинем. Ҳа? Ям қабырға бояд пул пӯшонаш. Як сатил дига. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн ва ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза ин навори маро тамошо доранд. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, индак мо дар ноҳияи Айни деҳаи Дард қарор дорем. Дӯстони азиз, худо насиб карда бошад, боз як оилаи дигарро обод мекунем. Чӣ гуфтанем, дӯстони азиз? Ин дуюм оилаи дигар мешавад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, дарше тамошо кунем, беҳтарин чизро барои шумо пешниҳод мекунем. Ай табиати зиндаи дар ва аз мардуми дар. Худо нигаҳбон, дальше тамошо кунем. Ина даҳанша. Аҷоиб. Болои гӯшта намекунед, не намака? Баъди гирифтан. Баъд аз гирифтан. Вақте ки гӯшта гирифтем, бо намак. Аз об гирифтан пас пасона? Ҳозир ба чиро намешавад дӯсто кардан? Чӣ? Чӣ? Охи намак кардем. Не болош ба. Охи фарқаш чи та болош? Дӯстони азиз, нону намак дар айни дар нигоҳ кунед ки меҳмондорӣ чӣ хел мегузарад. Ина дар вилояти Хатлон мақсад конфета поднос мекунанд, дар инҷа ина стили нав. Ҳар як ҷо ҳар хел буда. Ина мо дар мисол 1 килора дар 6 поднос мекунем, чи дар 3 кило дар 1 поднос. Ина дӯстони азиз, и маскаи очагӣ хонагиай. Хай и доноам ай амиҷа, ай худаш, а? Харидай? Ина. Аҷоибот меҳмондорӣ. Представить кунед дӯстони азиз, фақат дальше тамошо кунед. Ҳамакаса биёем дар Шариф, ноҳияи Айнӣ, водии Зарафшон. Интизорӣ. Ана. Дӯстони азиз, бо як хонаи дига иншоаллоҳ обод мешавад. Иншоаллоҳ. Ина, акай Фаррух? Аки иншоаллоҳ тайёр шид, не? Ай бульон аби, а? Тоҷикистон вақте? سیم که شما؟ یک دونه نه دوستان عزیز، тарзи нави пухтани гӯшт. Эй, ҳаво бақувват ҳаст. Ина. Раҳмон раҳим на димбурои ки иншоалло ки дуфа акай пур шида, я? Симпеч кардем ки ягон пишак надизда. Худашо мегирем якта. Ва якта. Секин. Айна. Ака Абдумаҷид бештар. Айна. Ина сарши. Думбай. Ира қатӣ гӯшт қатӣ мекунем, ошда мепартоем. Мебурам. Якта гӯшт, якта думба, якта гӯшт, якта думба. Аҷал давле намеби. Мехезона? Нафс мертами. Мекушад, а? Сари гардан мебурид, я? Фарсуна дор, сад фарсуна. Тагини вайда часпидаги, авана ҳуш. Ино шакара ё намак вай фарна? Не, ине кола. Ин баклашка. Дува. Дува? Ина дидем дӯстони азиз, ин тарзи нави тайёр кардани гӯшт. Биё, тағо. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ираби уже ҷидо шуда сухнаи гӯшт. И ҳамин рон ҳами хел шуда, я? Махсус асбоба инҷа нест сохи. Озе, озе, озе. Ана. Ана. Насӯзӣ, насӯзӣ ама. Ина, ина. Оста, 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 оста. Бараш да биё монема. Ин кунда кисина, ҳа? Ин маҳи пушт. А, пушта, я? Пушта. Сини думба, ҳа? Гӯшта гирифтем, 40 кило гӯшт, ана қадар шид. Дӯстони азиз, мардими ғариб амира рӯйтон кунам бихӯрен чӣ хелай? Ина. Дальше фақат тамошо кунед. Фақат шумо тамошо кунед, роҳат кунед дальше. Савзикини, резакини сар шидан Рустам бурак шава. Савзи килош 18 сомон. Майда майда додия на? Азиз, ина дӯстони азиз, табиати саҳари субҳи содиқи дарғи айнӣ. Дӯстони азиз, самовар ина дек ҳозир насиб карда боша, бо мерем уҷода оша медозем. Рустамҷон, туи муборак шидеса? Худо хушбахтат куна. Дальше фақат тамошо кунед, оша чӣ хел мекунанд. Дӯстони азиз, худо насиб карда боша, ошкунӣ сар мешава. Ина ай пиёзрезакунӣ, ҳа? Ина фақат дальше ждат кунед, ки ош чӣ хел мебаҳобте. Ина самовари атагӣ. Хайре, акаҷони азизи ма, ки ай хири шаҳри Душанбе ҳаминҷа туй омадем. Хуш омаден, акаҷон, хуш омаден. Ина ёвари акай повур. Ҳамин чӣ камбудии оиди гӯш шавад, ҷавобгар ҳамин. Ҳозир оша худам мепазам, тамошо кунем ош чӣ хел меена. Кафгирҳои бо богӣ барои ошпазӣ. Ма акай повур кафгирҳоро куҷо куҷода моно? Иншоаллоҳ ки оша пухтан сар шид. Ана меяй. Ана дӯстони азиз, ана таҷда нигоҳ кунед. Алова дидем чӣ хел дар. Ана. Как тебе? Ана ин шаш. Бас, а? Ман ва мебиёрам, тамом, ягон гам нест. Пиёзшо духтем. Як саҳнаи дига месозам. Ина пиёз. Ини гӯште ки шаб буд барои оше, бо иниш дополнительный барои маззаш биромадан. Фақат тамошо кунед, мардум роҳат кунед. Ина гӯшти гуфтагӣ барои маззаш биромадан. Акои Фарох ҳамаи корба якум. Чанд кило сабзиро ака пор мезанен? 60 кило да? 40-45. 40-45. Кам сабзӣ ҳам кардан мумкин. Яки ба маза мешавад. Ина дӯстони азиз, дидӣ 60 килода чӣ қадар сабзӣ медозам. Ина як хубша сабзӣ реза кардагӣ рафт. Килои сабзӣ 9 сомон. Фа уже зирбакш тайёр шудиса дӯстони азиз. Зардолу ина навошта диде зардолу ина бениҳоят чизи зинда ина себ. Касоне ки медонанд кӯи дар оби гӯспанда рехтесан, оби гӯспанде ки шаб қайла карда гирдем. Шарбати ҳаму шарбати гӯшт, шарбати гӯшт мереземаш. Ба ҳар ҳол ки лаззат пайдо мекунад, уже маззаш мебурояд баъд. Ҳамун гӯшта чи то хӯрдана об шахри хубая? Не ки шаб мо ҳам як косаи задем, ганда бомаза. Не, о пиёз ҳаму куни қати. Баъди ӯ обрезӣ сар мешавад. Ин акай пӯр сар кард. Ира бой қайдига обша мегири, баъд добавка кардан мегирен зирбаша? Не, не, не. Ин пюре шаҳрио не дигар. Ҳам хел мекунад, косада мегиран, баъд кам боша айболош добавка кардан мегиран. Дӯстони азиз, 60 кило бринҷа як як гура медозем. Ина дидем ҳама дар мавзӯи бринҷкашина як табақ, ду табақ, се, чор, ҳоли бо ҳай. Анаиса инакаи и тараф. Як гурида, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт. Шукаши саршид якта, дута, сета, чорта, панҷта, ина амакам шашта, ҳафт. Бириншӯи амакам нигоҳ кунед. Ай оби чишма осон, дига сатил намекашӣ. 4 тара мо оҷо овардем, 3 та дигаша чишмаи бологина бурдам. Ин. Ина болои оно до бар. Та ҷӯшой. Айну бар бачаҳо че ватра ой торат нест. Акуш дигар вазифаи ман нест. Ина чорум табақ, ина панҷум шадохтам, чорум шаи, ина панҷум. Не ҳозир ҳозир накунем. Ҳозир меёбем бо ягон чи як калсумо мегирем. Як тидия. Баш полидагия. Ҳозир ҳозир ҳа тамом. Барх. Лополда лополда об дора. Ака ислома хизматош. Сервай буда. Ина меҷӯшаде. Ҷӯшидагия. Диден дӯстони азиз. Ҷӯшмондагия? Ҳафташ 10 кило, 8 кило ҳам хеле 60 кило биринҷа задем ҳафташ. 60 кило. Ҳоз фақат медонем чӣ хел тайёр мешавад. И оли обуш кама ё ака бобо? Доктор хизмат кардеса. Ина оби шӯрбой. Алоб сар шид. Ай субиёд мебиёед камероба. Ина ошпази ромӣ. Ина тарбузкишӣ номи аввал диден ҳам повар буд, бо қисмати тарбузкишида гузашт. Ина барои ака шумо бас мекунам. Ина акай Фаррух ҳар як чиз ҷои хушча дорад. Ҳеҷ боварид намеам ин одам кор кардиса, я? Зиндагӣ ҳамия. Алиша чӣ дар кора? Гуфтӣ шо? Тамошо мекунӣ, сер мекунӣ, а? Ина дӯстони азиз, боз мебинед, мегӯянд оли чӣ хели ошай, баъд дальше тамошо кун, мегӯянд до после. Ина аломон бел дар даст, мегӯй хирс мезана. Хеле шогирд чи? Ана кори хес ҳал шид. Бура бачи, биё бела мара. Алло, коби навбати ман. Ҷинҷ кардоси? Ҳоли бо кушодай. Ана. Иншааллоҳ ки уже ма беги падарка. Ҳада наша, ҳада наша. Оли барвақт ай. Яки диққат қатъи съёмка кардетон, а? Қизиқиш дарад. Ако, баба, як хушро ки пол манам кашид. Мобайнаш? Ҳамин биринҷ амолидин. Намеҷӯшидам ки мепухтон. Я Аллоҳ. Кафте ту маряк бел гирей. Оли дӯстони азиз, як бори дига оли бо дамш медозем. Ана кадомеш ки напухта бошад, дуфа мепазак, а? Ин дафъа ку гармиш мепазад. Самовара бине ҷӯшид менеме? Не, не, наҷӯшида. Наҷӯшида, обаше кард, об кард. Ранги думбаи гӯспанд шидан уже. Ана баъд ин ҳуюш мекунем, уже меша. Намози шомам шед. Оша нигоҳ кунед. Гӯшто сар шид. Таго гӯшто гум нашавад. Ина лагано барои оша кашидан. Дидем чандта ина. Ина. Ина ака Ислом ай Душанбе ош до омада. Диди халқа бин, ҳама ина ош каши. Ана ира ош мегӯяд. Одил, як табақ ё биёр. Гӯшти закасной. Ина. Диде қизиқи ош. Капе. Му Алишер яхта. Намайда гӯшташа. Тамом? Ахираш? Ина. Ҳоҷӣ омада. Диден оша дӯстон. Ина як дугоша бинем уже ним. Ина. Сади! Э, Сади! Шо кардӣ? Сади! Э, Сади! Як табақ биёр, ман қодир доштам меҳмон бихӯра. Меҳмон вай масҷид, вай бола. Ина зиёдтиша ҷамъ кардам. Ахиран повара ба Фархора мебарида. Иншаалло. Ин повар зеби ҳама ҷо дора, я? Ё шабиёли як соата буд чи? Як ба як. Ҳала дӯстони азиз, бо шумо бучи. Кӯдако. Ана қизиқӣ кора намеояд ина. Ина ҷияни хизматии ма. Акай повар уже ака хела сиз шуда. Ёли ҳастай. Эй, акай ислом ахир ҳамин дуои ҳамира мегирӣ.